ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ҳар куҷое бошен, тансиҳату хонавод бошен. алҳамдулиллоҳ мо қарор дорем дар Санкт Петербург дар яке аз бозорҳои калонтаринаш бо номи Апарашка. ина кафеи ҳалоле ки шумо мебинед аз яке аз бародарои тоҷики худмон аст. бо даъвати ҳамин бародар алҳамдулиллоҳ мо омадем ҳамин Санкт Петербург ва меҳмони ҳамин бародар будем ва шуморо ҳам тавсия метиҳем агар ки омаден ҳамин тарафҳои Апарашка, ина кафеи ҳалол. Адреса чӣ хеле мебинед? ина Апараксин двор 27 корпус ва тамоми хӯрокҳои миллӣ, ина аз ҷумла шӯрбо, манту ва дигар чизое ки мебинед алҳамдулиллоҳ шуморо бо доставка бепул мекунад то 2 метро да гостевой двор ва Синая Поша. ва мерем иншааллоҳ ин бародари муваффақати як 2-3 сухан мекунем. видеоро то охира тамошо бикунед, иншааллоҳ ки барои шумо як чизи хуб мешавад. рафтем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Саломатӣ? Алҳамдулиллаҳ. Шумо аз истироҳат кардед? Алҳамдулиллаҳ. Марҳамат кинед. имрӯз расига хостам қасдтон якамакак суҳбат дошта бошем. бениҳоят хуб мешавад. дидам алҳамдулиллаҳ бениҳоят. бишинед марҳамат кинед. Умарҷон як пиёла биёр. саломат бошед. кор фаъолиятҳо хуб аст? Алҳамдулиллаҳ. шумо назд маз истироҳат кардед. алайкум салом. ҳастед? чӣ марҷон саломатон аст? саломат бошед. ҳазрат ягон чӣ фармонед? не алҳамдулиллаҳ. мо гуфтум як камакак суҳбат бикунем ва иншааллоҳ хай мешавад. Раҳмат гирд хайр шуд. хостам камакак алҳамдулиллаҳ дидам бениҳоят муваффақият барои коротон хоҳонам. алҳамдулиллаҳ. чанд сол инҷониб дар шаҳр кор фаъолият кардед? Мо аз вақти омаданмон 8 сол шуд дар инҷа зиндагонӣ дорем. Фаъолияти ки каферо 3 сол мешавад. 3 сол мешавад. 3 сол мешавад ки фаъолият кардем. инҷа фақат бародарои тоҷики худмон омада алҳамдулиллаҳ хӯрокҳои миллӣ мехӯранд ё ки ҳаст ки мисол дигар миллатҳо мебиёянд? бародарои касе ки мисол ҳаме знаки ҳалола мебинад дар интернет мезанад кафеи ҳалол аймон мебурад. ана ин фақат тоҷико мардуми кавказ бисёранд. узбеку қирғизу. шумо аллакай дар интернет ҳам уже сайта гузоштагӣ ҳастен кафеи ҳалол? бале ҳастай. доставкаи яндексан дорем. доставкаи худмон бачаҳо дорем. аз худмон то метро Синой площад гостиный двор бепул доставка мекунем. ба уҷа ман дидам алҳамдулиллаҳ нишон додам бо беҳтарин буданед. дрини бозорам бесплатная доставка. ана шумо вақте ки кафеи ҳалолро рӯй кардем шумода мисол мушкил набуд ки камакак аз ҳамун рӯзи аввал ки мисол сар кардем қисса мекардем ки чӣ хел мушкилиҳо буд масалан оғоз карданда? мушкилиш дар он буд ки бисёр чизи ҳалол дар Россия ёфтан мушкил аст. барои ҳамақа мо ҳаракат мекунем ки барои бародарои мусулмонон ҳам қайкитонем ҳалол ҳофиза хӯрам. беҳтарин. аз шумо чида бародарон беғаз кафеи ҳалол бо фаҳмидам ки магазини продуктҳои донӣ мағозаи хӯрокворӣ ҳалолам дорем. бале хайр алҳамдулиллаҳ. бародарон тоҷик нигоҳ кунем ки дар яке аз шаҳрҳои ғайбӣ бигем дар яке аз дуриҳои дур аз ватан дар Санкт Петербург алҳамдулиллаҳ бародари тоҷик мо омада дар инҷо анамо хӯрокҳои миллира, анамо шӯрбаҳои очагира, анамо ошое ки наҳон рафтем ва хуртоб буд. алҳамдулиллаҳ ки барои бародари тоҷикон на ин ки бародари тоҷик тамоми он нафарҳое ки ҳалол кафеи ҳалол мисол мусалмонҳо ҳастанд бунёд кардиям. хушбавошон баракатиашон аллоҳ боз ҳам зиёд бикунад. ва мо ҳам тавсия метиҳем шуморо ки алҳамдулиллаҳ дар вақте ки Санкт Петербург меҳмон мешавед ҳатман омада аз бародармон аз кафеи бародармон нӯши ҷон бикунед. вақте ки шумо медуред бовар мекунед ина нигоҳ кунед дар қафои экран сертификатошам ҳастанд. хушбавото сертификат дорем ки ҳалол продуктҳои ҳалолмон ҳамаш сертификат категориян дорем. беҳтарин. ва шуморо ҳам тавсия метиҳем омада алҳамдулиллаҳ нӯши ҷон бикунед. боқи шуморо дар худо месупорем. агар мушкил набоша бега рафтан аз инҷа ба ҳамун мағозае ки гуфтем бали ҳалол рафтан як тамошо бикунем хуб мешавад. хай набоша моро пайгирӣ кунед то охири видеора
рафта як 2-3 дақиқаи дига ӯ мағозашонам барои шумо нишон метиҳем ва адреси уҷрам нишон метиҳем. Адреси уҷра бори дига мегӯм Санкт Петербург, бозори Апарашка ва чандум корпус? 27 корпус. 27 корпус. бале, вақтига омадин хай бо ина номерошона мегузорем. Шумо биёин алҳамдулиллоҳ хӯрокҳои миллиро нӯшиҷон мекунем. хайр хуш намекунем, хайр мерем дарш. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. беҳтарин, машааллоҳ. Абдулло, беҳтарин. шумо гуфте ки дар видео яктае, мо дию мағозамон ҳамҷида дута мағозаи хӯрока дорем. дута мағозаи машааллоҳ, хӯрокаи беҳтарин. Ин кавасҳо ҳамаш ҳалолана? ҳалолай. Манами аз кадом фирмаанд ино? фирма татарский экопрод, тоҷики химон покиза. тоҷикӣ ҳам ҳастанд маҳсулоти ватанӣ? маҳсулоти ватанӣ ман ҳастанд. наврӯзӣ дорем, машааллоҳ, машааллоҳ. сосискои покиза дорем. метавонанд ки дар ҳамин шаҳри Санкт Петербург масалан кадомеш ки бошад, чӣ дар видео гуфтем ма? бале, дастрас ки ман аз Суманак ҳастам. Суманак Суманак манам бачагӣ дорем. Суманак дидем бародар, Суманак навистагӣ, алҳамдулиллоҳ. беҳтарин. бовар ки фахр мекунем ки маҳсулоти ватанӣ дар ғарибӣ ҳастанд. чизора инҷа мебинем ина фурут ҳаста, мана чизое ки ҳама чизи ватанимон овардагием ки ҳамин барои бародари тоҷик барои бародари чтоб ҳис накунанд ки дар ғарибием, ҳамин чизои маҳсулоти ватанӣ мехӯранд. ино ҳам ҳамаш ватанана? бинӣ узбекӣ, тоҷикӣ, ҳама намудаш ҳастае ки мардум ҳамин чӣ хеле ки дар ватан мехӯранд, ҳамин хел бояд ба ҳамҷо дастрас кунанд. ин роғани зағир, роғани зағир ҳастае, каламаш майдаш ҳастае. ина агар ки дар ҳаминҷа ҳам ки бошад, дар ғарибӣ ҳам ки бошад, ватанӣ дорем. Мана тоҷикӣ, ино ҳамаш тоҷикиана? ҳамаш тоҷикӣ инҷо, ай машааллоҳ, беҳтарин, чизои беҳтарин. тоҷикӣ. ина алҳамдулиллоҳ шумо дар ғарибӣ ҳам ки бошем, рақамое ки мебинем, рақамои ана ин бародара дар рӯи экран. шумо ба ҳазур алҳамдулиллоҳ ки заказ бикунед, мегирад бо воситаи Яндекс такси хати курьер хати роҳӣ мекунад, алҳамдулиллоҳ мерем мегирем. шумо метавонед ки аз хона набаромада заказ кунед. шумо метавонед ки агар омадем ин Апарашка чӣ хеле ки мебинем дар рӯи экран адресора, ё ки рақами телефон WhatsApp дора, алҳамдулиллоҳ муроҷиат кунед. худо хоҳад ба ҳазур шуморо бурда ҷо ба ҷо мегузаронам. хай мерем ӯ дуюмша мебинем. бале, хай тамом рафтем. на муваффақият хайҷа. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. ана акай Абдуллоҷон, ин дигари мағозамон, мағозаи ҳалол, беҳтарин. мясо ҳалол, ҳама чи. ин кадом адреса? Адреси чия суроғаш? посёлка Шушара, улица Старорусский проспект, 8 корпус 1. инҷа мебинем ҳама домон нава, ин хонаҳо нава, инҷа ҳама навхонаҳоанд чи? бале, инҷа ҳама навхонаҳои молодежанд. мардуми тоҷики хумон мардуми тоҷики хумон бисёр омадагианд. бисёр омадагианд. хай биё медроем. бисмиллаҳ. марҳамат кунем. бисмиллаҳ. беҳтарин ку, ичам машааллоҳ дар ку. ҷои мо, мағозаи мо. инҷа ҳамун маҳсулоти чи ватанӣ бисёр ая? ватанӣ бисёр ая. чой хоқа бе, машааллоҳ. нахуд, лубина, нахуд, лубиё. ин бовар ку луби шурво мекард, очам дар ёдам расид. бовар ку дар ин ғарибиё. ҳачи ҳамин дар ёдам мераса. беҳтарин хай, машааллоҳ. инҷа ҳама завод ҳам дорем. ака гӯшт ку. завод, ман аз малошка. беҳтарин. ҳама чизои ватанӣ. ина беҳтарин. ин гӯшти ҳалол ая? алҳамдулиллоҳ. гӯшти ҳалол. дасткуш ва гуфтигаи ки парной. парной беҳтарин. мана колбасои ҳалол ҳам дорем. ҷирғотае? ин ҷирғоти хонагӣ. беҳтарин бовар. чака мана ҳастае. чака ҷирғот, машааллоҳ. мана ин дидем дар ғарибӣ ҳам ки бошанд, ёди ватан, маҳсулотҳои ватан дар ёд мана ҳастанд. инҷа химия дорем ҳама. машааллоҳ. инҷа мурғои ҳалол ака Абдулло. мурғои ҳалол дорена? мурғои ҳалол ҳамаш сертификат гати. ям фирмае ки гуфтена, татарский фирма. бале. беҳтарин, беҳтарин. ана калапуча. инҷа мебинем мағозаи исломӣ ҳам дорем ку? бале, бале ака Абдулло. ина бародари аҳли ислом, бародармон дидесен, ҳама чизои исломӣ ҳам дора. ҳар он нафаре ки дар ҳамин посёлкаи Шушара зиндагӣ мекунад, марҳамат кунад, адресша бародарам гуфт. рақамои телефону WhatsAppша занг мезанед, иншааллоҳ суроғара гап мезанед, шуморо бурда алҳамдулиллоҳ ҳама чизо бисёри як 80% ку маҳсулоти ватанӣ аст. ин ай биринҷу, лубию, наску, любое чӣ дора алҳамдулиллоҳ. бо ина чизои исломӣ ҳам дошта. ина каломулло ва тарҷума чӣ хеле ки мо дар Москва алҳамдулиллоҳ мағоза дорем. бародарам дошта ина забони узбекиш, забони тоҷикиш, ина ҳадис саҳи Бухорӣ алҳамдулиллоҳ, ина қуръоно масалан ҷа сиёҳдонаву тамоми чизое ки мо дорем алҳамдулиллоҳ бародармонам машааллоҳ дошта. худованд пешрафт боша ҳамон вақт. мо дуо мекунем. инҷа да мо меваам дорем мана. мевагӣ ҳам беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин. я фудсити меорен ё ки ҳаминҷа? мо ҳаминҷа мехарем. ҳаминҷа дорем, на? беҳтарин. аз ҳаминҷа мехарем. дар Санкт Петербург ҳама чизо ҳамин дастрас аст.
خیر موفقیت بار دیگر. باور که بهترین ما یک برادر تاجیک میبینیم که پیشرفت همین پیشرفت های باور که بسیار وقتم خوش میشود. سلامت باشین. ما هم در خدمت این برادرامونیم که برادرای اهل اسلام، فقط برای شما هم انم خیلی پیشروی را میخواهم. هر یک هموطن ما هم زبانی ما، هر یک مسلمان که پیشرفت میکنه ما وقتم خوش میشود. به همین خاطر در سنت پتربورگ بودگی‌ها مرحمت کنین. الحمدلله رقمای تلفن و واتساپ در برادر مونده. برادر خودمون عینویه حصار از قلعه، برادر عزیز علیمون به نهایت ما را خشوع میمونداری کرد. مینداریم هر کی جایی که هستن تاجیکوس سربلند باشن، موفق باشن. ما هم دعا میکنیم در شهر سنت پتربورگ کسی که هسته مراجعت بکنه تمام نمودی محصولات چخیلی که ویدیو داد دیدین. ما باز هم دعا میکنیم که برادر تاجیک ما باز هم دست بالا شود. این الحمدلله که پیشرفت شد باید دست برادر دیگر هم میگیره. در آخر ویدیو در شما را در خدا میسپارم. شما موفق باشین در کسب و کار عمر جانتون. الله متعال برکت عطا بکنه. در هر جایی باشین دست بالا باشین. مالش خیر. سلام علیکم و رحمت الله.